салом бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ҳамин вақту соат ман Шалои Гулхоҷа бо сархати рӯйдодҳо дар канори шумо ҳастам. имрӯз 20 октябр аз он мегӯем ки як зан дар хонаи оилаи Соҳибовҳо дар вилояти Хатлон маҷрӯр шудааст. дар остонаи мулоқоти гурӯҳи Толибон бо намояндагони кишварҳои минтақа дар Москав вазири ин ҷунбиш маргталабонро шаҳид ва фидоёни роҳи ҳақ номидааст. исми Эмомалии Раҳмон бори дигар ба рӯйхати 500 мусулмонони бонуфузи ҷаҳон ворид шуд ва то мурдан латукуб шудани муҳоҷири тоҷике ки барои ҳимоят аз зан кӯшиш кард. Хабарҳои дигарро низ дорем. ҷавонзане ки дар манзили зисти Азизулло Соибов раиси тоҷик матлубот дар вилояти Хатлон гарданаш бурида шуда буд, аз беморхона рухсат шудааст. шоми 10 октябр ҷавонзани 36 солаи сокини шаҳри Бохтаро аз яке аз хонаҳои Азизулло Соибов воқеъ дар маҳаллаи Ламаносифи шаҳр ба беморхонаи қарияи болои Хатлон интиқол доданд. Азизулло Соибови 50 сола бародари Зоир Соибов ва амаки Шамсулло Соибов домодҳои Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистон аст. Чанд ҳамсӯҳбати радиои Озодӣ дар мақомоти интизомии вилояти Хатлон гуфтанд ки ба ин зан Азизулло Соибов ҳамла кардааст. бинандагони азиз, дар ин бора 3 соат пас дар барномаи хабарӣ тафсилот хоҳем дод. ширкати ҳавоии русии Ютер парвозҳояшро аз Сургут ба Хуҷанд барқарор кардааст. тибқи нақша ҳавопаймои ширкат ҳар рӯзи чоршанбе тариқи ин масир мусофиронро интиқол хоҳад дод. намояндаи Ютер гуфтааст сокинони минтақа ба парвози мустақим ба Тоҷикистон ниёз доранд. бинобар ин шумораи парвозҳо низ афзоиш хоҳанд ёфт. парвозҳои мунтазам байни Тоҷикистону Русия аз 27 август барқарор шуд. он замон Оҷонсии авиатсияи гражданӣ ваъда дода буд ки қимати билетҳо то 40% арзон мешавад. ҳоло аз 3 фурудгоҳи Тоҷикистон ба 14 минтақаи Русия парвозҳо амалӣ гардида қимати билет аз 2,5 то 4,5 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. нархе ки ба гуфтаи муҳоҷирон то ҳанӯз барои аксарияти онҳо дандоншикан аст. дабири кули созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас рӯзи 22 октябр бо як сафари корӣ ба Тоҷикистон меояд. ӯ омодагии сарбозонро ба марҳилаи ниҳоии тамринҳои нирӯҳои кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ва ё СПАД дар Тоҷикистон месанҷад. бо афзоиши нигаронӣ аз вазъи амниятӣ дар Афғонистон дар Тоҷикистон нирӯҳои СПАД машқҳои васеъмиқёси низомияшонро идома медиҳанд. вазоратҳои дифои Тоҷикистону Русия гуфтанд ки дар машқҳои низомӣ беш аз 4000 сарбоз аз Тоҷикистону Русия ва дигар кишварҳои узв ширкат меварзанд. размоишҳо дар майдонҳои Мумирак ва Ҳарб майдон дар ҷануби кишвар доир мешаванд. тамринҳо дар остонаи гуфтугӯҳои Толибон ва раҳбарони минтақавӣ сурат мегирад ки қарор аст имрӯз дар Москав баргузор шавад. ин аввалин сафари намояндагони Толибон ба Русия аз замони ба қудрат расидани онҳо дар Афғонистон дар моҳи августи имсол мебошад. ба ҳайати Толибон муовини дуввуми сарвазири Имороти Исломии Афғонистон Абдулсалом Ҳанафӣ раҳбарӣ менамояд. ҷаласаро вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров ифтитоҳ хоҳад кард. Сергей Лавров дирӯз дар ҳошияи нишасти гурӯҳи мубоҳисавии Валдай дар Москав гуфт, масъалаи ба расмият шинохтани Толибон баррасӣ нашудааст. Мы находимся, как и большинство других, мо мисли дигар кишварҳои бонуфузи минтақа бо Толибон дар тамос ҳастем. мо онҳоро ташвиқ мекунем ваъдаҳояшонро ки баъди омадан ба қудрат доданд амалӣ кунанд. аз ҷумла таъини ҳукумати фарогир бо назардошти таркиби қавмӣ ва ҳамаи гурӯҳҳои сиёсӣ. бояд ақоиди сиёсии ҳамаи ҷомеа ба инобат гирифта шавад. аммо масъалаи эътирофи расмӣ баррасӣ намешавад ва мо инро гуфтаем. Официальное признание пока не обсуждается, и об этом публично было сказано. дар ин байн Тоҷикистон баръакси кишварҳои дигари минтақа гуфтааст ки ҳукумати Толибонро ба расмият намешиносад ва нирӯҳои изофиро барои тақвияти посбонии марзи 1400 километрии Тоҷикистону Афғонистон фиристодааст. иҷрокунандаи корҳои дохилии ҳукумати Толибон бомбгузорони маргталабро ситоиш намуда ба хешу наздикони онҳо пораи замин ваъда кардааст. Сироҷдин Ҳаққонӣ ки дар рӯйхати ҷаҳонии террористон ҷойгир шуда дар айни замон яке аз мансабдорони баландпояи ҳукумати Толибон аст, рӯзи 18 октябр дар меҳмонсарои Интерконтинентали Кобул бо хешу наздикони бомбгузорони маргталаб дидору гуфтугӯ намуда онҳоро шаҳидони роҳи ислом номид. дар ҳамин
сарои Кобул ки ҳаққонӣ бо наздикони маргталабон рӯзи душанбе гуфтугӯ дошт, Толибон моҳи январи соли 2018 40 нафар аз ҷумла 14 хориҷиро куштанд. Сироҷдин Ҳаққонӣ ки раҳбарии шабакаи ҳаққониро бар уҳда дорад, дар рӯйхати амрикоии террористон ҷой дошта, барои маълумоте ки боиси боздошти ӯ шавад $10 миллион ваъда шудааст. сухангӯи вазорати корҳои дохилии Толибон Саид Хустӣ дар бораи мулоқоти ҳаққонӣ бо наздикони маргталабон дар шабакаи Твиттер маълумот дода симои ҳаққониро дар акс пӯшондааст. Дар изҳороти вазорати умури дохилии Толибон таъкид шудааст ки ҳаққонӣ бо наздикони бомбгузорони маргталаб мулоқот намуда, ин онҳоро шуҳадо ва фидоёни роҳи ҳақ номидааст. Расонаҳои давлатии Афғонистон навиштанд ки ҳаққонӣ ба ҳар оилаи маргталаб $125 ва замин ваъда кардааст. шабакаи ҳаққонӣ бо гурӯҳи Толибон ҳампаймон буда дар давоми 20 соли амалиёти байналмилалӣ дар Афғонистон даҳҳо бомбгузории маргталабона роҳандозӣ кардааст. Дар ин ҳамлаҳо ҳазорҳо афғон кушта шуданд. барномаи сархати рӯйдодҳоро идома медиҳам. Як маркази мутолиёти исломӣ дар Умон Эмомалии Раҳмон раиси ҷумҳур ва Саид Мукаррам Абдулқодирзода раиси шӯрои уламои Тоҷикистонро дигар бора дар феҳрасти 500 мусулмони бонуфузи ҷаҳон ҷой додааст. Феҳраст аз соли 2009 ба ин тараф омода мешавад ва бори ҳафтум аст ки президенту муфтии Тоҷикистонро ба он ворид мекунанд. Ҳамчунин Шокарим Алҳусайни оғохони чаҳорум раҳбари Исмоилёни ҷаҳон ки аксарияти сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пайрави ин мазҳаб мебошанд, дар феҳристи 500 мусулмони таъсиргузори дунё дар соли 2021 дар мақоми 30-ум ҷой гирифтааст. муҳаққиқони маркази пажӯҳишии арабӣ дар ҳоле Эмомалии Раҳмонро ба ин феҳраст шомил карданд ки давлати Тоҷикистонро пайваста барои нақзи ҳуқуқи мазҳабии мардум танқид мекунанд. ҳаятҳои Тоҷикистону Узбекистон вохӯрии навбатиро оид ба аломатгузорӣ дар хатти марзи давлатии ду кишвар баргузор карданд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд вохӯрӣ аз 12 то 19 октябр дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд сурат гирифтааст. Зимни он ҳуҷҷатгузории техникии аломатгузорӣ тасдиқ ва сафари муштараки саҳроӣ ба манотиқи алоҳидаи марзи Тоҷикистону Узбекистон анҷом шуд. Ба гуфтаи вазорат, гурӯҳи корӣ боз дар моҳи ноябри имсол дар Узбекистон ҷамъ меояд. дар вилояти Смоленск як муҳоҷири тоҷик дар пайи латту кӯби шадид ба ҳалокат расидааст. Ба навиштаи пойгоҳи бомдод, ин муҳоҷири 40 сола аз ноҳияи ҷайҳони собиқ қумсангир буда дар сохтмони шаҳри Вязма кор мекардааст. Ба қавли манбаъ, бегоҳ вақти бозгаштан аз кор ӯ мебинад ки як марди рус занеро дар назди даромадгоҳи бино латту кӯб дорад. ӯ аз зани рус ҳимоят карда худаш то ҳадди мурдан зери мушту лағат қарор мегирад. бино ба гузориш гумонбар боздошт шудааст ва ҷасади зодаи Тоҷикистонро ба ватан интиқол медиҳанд. вазорати мудофиаи Тоҷикистон мегӯяд, дар давоми 20 рӯзи даъвати тирамоҳӣ ба хизмат дар артиш нақша беш аз 52% иҷро шудааст. Комиссарияти ҳарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нақшаро 100% пур кардааст. Фаридун Маҳмадализода сухангӯи вазорат гуфта, сафарбарии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар Суғд беш аз 41%, Хатлон 40%, навоҳии тобеи марказ 70% ва шаҳри Душанбе 79% иҷро гардидааст. Ин омори вазорат дар ҳолест ки дар мавсими имсолаи даъват низ бо вуҷуди роҳандозӣ шудани хидмати пулакӣ ҳолатҳои тариқи аблава ба артиш ҷалб кардани ҷавонон ҷой дорад. бинандагони азиз, акнун фурсатест ки бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот бидиҳам. Бонки миллӣ имрӯз 20 октябр $1 11 сомониву 27 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 14 дирам таъин кардааст. қурби 1000 рубли русӣ 158 сомониву 80 дирам таъин шудааст. дӯстони хубам, нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам. Хабарҳои аз ин бештару албатта дорем ки 3 соат пас дар ахбори озодӣ тақдиматон хоҳем кард. Барори кор азизон, хайрхушнамед.